Салому алайкум ва раҳматуллоҳ, бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза барачаҳои, фақат барачаҳои майдаву бизи очабача, гӯспанди очабача, беҳтарин чизон аз бозори Қумсагир нав, бародаро, бахшиш вақт ёфтем, ина пешкаши шумо мекунем. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон, худо нигаҳбонтон бошад. Видеонаворро то охир тамошо кунед, дона лайка биҷақед, дар канали мо меҳмон бошед, подписаться кунед ва дар шумо чизе ки маъқулае, ҳатман дар комментария бинависед. Иншоалло, мо кӯшиш мекунем, баҳри шумо пешкаш кунем. Худо нигаҳбонтон. Видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. Курси имрӯза дар рӯи экрани шумо. Я, бародаро, гӯспандои очабача савдо шид. Очабачаҳо 16 600 сомонӣ савдо шид, бародар. Гӯспандои очабача, иш бачаю дигариша 1600 сомонӣ савдо шид. Тағои, гӯспанди очабачаро чанд меге? Чандш меге очабачара? Очабача. 2800 сом очабача, бародаро. Иш ише ё ише кадмай? Иш майда инамия. Иш чанд сомай? Ира 2,5 гуфтистам. Ира 2500 сомон. И бозор чанд шукар? Ака, савдо мени. Не, чанд? Муомилаш ҳаста. Бозор чанд шукар тақрибан? Инамра 24 кадистай. 2400 сом. Уна ура ду кад. Ира 2000, бародаро. Ҳо, мебарам дига, ака, ина даҳмарда, ака. Худо дига. Э, укол дори, гӯш ки, кадаги, ака, ҳамаша. Иш чанд боша? Дору чака мето, Аллоҳ акбар. Дору чака. И оча бачара чанд мега? Ая камай. Ака, чандш мегӯи оча бачара? Ира 2,5 мега. И бозор чанд чика? Бараш майда. 2000? Бозорда 2000 шка. Акай даҳмарда, салом. Эй, ма, ака, ине ине ку қушқорбара зурай, очашам зурай. Ихтиёру тай. Не, очаш қатин. Очаш қатин. Ина, бародаро, дар кадми қишқорои беҳтарин дар кор бошад, номрои ҳами акамози мемонам, занг зане, любой намуд қишқор меова метияту. Қишқорои фарбе, фарбе, беҳтарин, беҳтарина. Тамошо кунед, қишқоро чӣ хелам, бародаро. Номрои телефону чанда? 934 03 03 06. Ина, бародаро, занг занед, чӣ хеле дар кортон бошад, ай номи ҳами канали мо гап занед, якам иншоалло арзон арзон меова метияту. Иёра чандӣ мегӯй? 2700 сомонӣ. Ина, бародаро, қишқорои калон калони беҳтарин, обтун бо нигаҳш кард. Қишқорои беҳтарин, бародаро, номрошда занг бизанед, чӣ хеле ки дар кортон бошам, тари қишқор меова метиҳад. Чизе дар кортон боша, ҳеш биге, иншоалло меова метиҳад. Якам и акам хидия. Ина, бародарои, қишқора 4500 сомонӣ мегӯяд. И бозор чанд чикар тақрибан? То чанда кайсанаш? Оли номаълум, бародарои, падараш неста, ки бозор чандиш кард. 4500 сомониш мегӯяд. Тағоира бозор чанд кан тақрибан? То чанда кайсанаш? То сеюнима, бародаро, бозор қайс ҳасташ, дақиқа додагиш рӯшаби чен рӯи одамай. Ина, бародаро, барачаҳои майда, иш 1000 сом, иш чанд? Иша 700 сомон мега. 700 сом. Бозор чанд шикар? Ира бозор 700 сом кард. Иша чи? Иша 500 сомон бозор кард, дақиқа додагӣ шуд. Ина, бародаро, бизи очабача 1300 сомон. Бизи очабача 1300 сомон. И бозор чанд шикарда? Бозор 1000 сомон шикар, дақиқа додагиш нест. 1300 сомон бизи очабача. Бародаро, қушқорча худаш тоқаи 650 сомш мега, бо савдо мешавад. И бозор ягон нарх шикар, тағои? Тағоира бозор чанд кард? Бозорда 560 сомонаш кунанд, додагиш нест. Иш қатъи очаша ё? Бародаро. Ин гӯспанди очабача чандай? Тағои, гӯспанди очабача чандай? Ин гӯспанди очабачаро 2300 сомон. Но бачаш. 2300 сомон. Ёш ами 1100 сар мешавад то 1500, 2000 ҳар хел. Нархи на бародаро, ин барача худаш тоқа 1000 сомонш мегӯяд. Хати очаш 2400 сомон. Барача 1000 сомонш мегӯяд. Ина бародаро, бизи очабача, ина ин бачаша 3000 сомонӣ. Хати бачаш 3000 сомониш мегӯяд. Ира бозор ягон нарх кард? Чанд кард? 2000. Бозор 2000-ш кунанд, додагиш нест. Инаиш қатио, инаи арчаш бародаро. Иш қати чанд ай? 1.5 1.5 қати бачаш ай. Инаи қати бачаш, оча бача 2.5 сомонӣ. Ё покистония ё? Чалиша. Чалиша на? 2.5 сомониш мегӯяд. Ёш яка? Ёша 1.5 мегӯяд. Ша қавям қа. Ёша 1.5 мега бародаро, бо савдо мешавад. Бизи оча бача. Ина бародаро, гӯспандаи очабача ҳамаш очабачаанд. Ҳамаш бача доранд, бачаҳошам ҳамаш бача доранд бародаро. 2800 шуд. 2800 сомониш мега, ҳамаша дар 10000 нав як кас мегӯяд, ҳамаша дар 10000 сомонда ҳамаша додагӣ нест. Ҳар чо шояд 10000 надодӣ. 10100 бародаро додагишон нест. Ҳамаш очабача, гӯспандаи очабача. Ana 750 Ира бародаро 1000 сом, ира 1800 сомон мега бародаро. 50 сом qo'shyapman olsun. Ёша чанд мегуфтам? Ёра? Иша чи? 450. Ин дутара 600 сомон мега, иша 450. Нарх навои барача. Тағои ира бозор чанд кар кал меша? Ора 7.5 худам харидаги. Харидиш? Мефурӯшам. 750 бародаро худаш харида шуд, мефурӯшад. Ин дуташа чанди харид? Ёра 530. 530 сомӣ харидаст шу бародар. Бародар, ҳам 50 сом айтиб пурсидasiz. Не, to'g'ri nagirtasiz. Худаш харидаги шу. Не, to'g'ri nagirtasiz. Ҳам 25 сомdan degan. Ина барачаҳоро нав харида. Чанди хариди шу акаҷон? 800. Ҳардиша ё як донаша? Ина ёра як донаша 800 сом харид. Ҳардиша 800 сом харид. Нав харида. 800 сомонӣ. Тағои ё Бобиҷон ёра чанди мегӯй? 5 харидам. А ёра 500 сомонӣ на харид барачаҳои майда майда. Нарх навои барача. Ина бародарои ҳардиш 700 сомон. 650 мешавад. Ҳардиш? Ҳардиша 600. Шахрухан ма. 650. Шахрухан. Нумош вои бародаро, нум доран ё. Шахрухан Виджай ном дорад. Гишна, гишна. Ягон чиз намерасад ҳало. Ришта боша сар де дигар дам мегирад. Ҳардиша ном дорад бу? Ҳардиша 650 сом. Яташ Шахрухан, яташ Виджай. Якта Шахрухан дошта, якташ Виджай. 650 сум гириша. Барои 5 кило қанд минус. Ина бародаро, фаҳмиди хитва. Чӣ ном доран ака нумошу? Шахрухан Виджай ном дорад. Ин Шахруханш кадом шай? Ина сиёҳ. Сиёҳ Шахрухан, ин Виджай, а? Сиёҳ Виджай. Чанди мегӯй ёро? Ина бародаро, ин барачаҳои майдара 500 сомонӣ мега. Ира бозор чанди кард? 480. 480 бозор кард, чу дақиқа додагиш нест 500 сомонӣ шуд барачаҳои майда. Тағои ёра чанди мегӯй? Ёра 600 гуфтаасан, уша 500 сом. Ина ёша 600 сомонӣ мега бародаро, иша 550? Ёша 550. Бозор ягон нарх шукар? Бозор 530 сумӣ шукар ёша. Ёра 530 сумӣ бозор кард шуд додагишон. Иша чанд кард? Иша 500. Иша 500 сум бозор кард бародаро додагишон. Нархнавои барачаҳои майда майда. Тағоиҷон ёра чандӣ мегӯй? 300. 300 сумӣ ё? Ё бизан ҳамаша? Ёра заки майдаҳак 300 сомонӣ нархҳо шуд. Ин бозор ягон нарх кара кард? Не. Ҳоли чӣ Дусади накард? кард. Дусади бозор кард чун додагишон нест. Бозори майда майда бародар. Ин бизакҳоро бародар 250 сомонӣ мега. Бизакҳои майда майда бизача 250 сомонӣ. Ёра бозор чандӣ карака? Ҳеҷ кас ҳеҷ накард. Ҳоли ҳеҷ накард? Гап зака. Ҳоли ҳеҷ кард нестан 250 сомонӣ. Бизакҳои майда майда. Ин гӯсфанди очабача бародаро. Тағои гӯсфанди очабача чанда? Очабача 2800. Гӯсфанди очабача 2800 сомонӣ. Очаш бачаш 2800 сомонӣ. Не, не, не. Ин бузи очабача чанда? 900. Ина як бузи очабачара 900 сомон. Чошо? 900 сомон. Ё чанде? Ҷидо ҷидо чанде? 6.5 8. Ин 6.5 6.5. Ин майда 650 сом бародаро. Ин калонаш 850 сом. Нархнавои бузи очабача, гӯсфанди очабача.